بار دیگر درود میگویم با شما بینندگان گرامی. یادآور میشویم که شما گزارش ما را از جریان بازی مرکزی دور 17 لیگ اولی فوتبال کشور بین دسته‌های رگارت از شهر ترسونزاده و خوجند شهر خوجند از ورزشگاه تالکو آرنا شهر ترسونزاده تماشا کرده استودید. پس از انجام قسم اول حساب 0-0 دسته‌ها امکانیت‌های خوب داشتند در جریان قسم اول، اما هیچ کدام از آنها به شدن حساب دست نیافتند. حالا خورشیدبек Назаров каме саҳлангорӣ карду қариб тӯбро аз майдон берун кунад муҳофизатгари марказӣ, аммо баъдан партофтиҳо боис барон шуд ки тӯб нимаи майдони рақибро убур кунад. биёед бо охоз шудани қисми дуюм дигар бора ҳайати дастаҳоро ман барои шумо муаррифӣ кунам. ин навбат аз дастаи меҳмон хуҷанд шурӯъ мекунем. дар хати дарвоза рақами 88 дарвозабон Алексей Матросов. футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд: капитани даста рақами 22 Манучер Ахмедов, Бусел Магерамов рақами 3, рақами 19 Хуршидбек Назаров ва Дмитро Бандар рақами 98. рақами 27 Бахтиёр Чориев, дар хати ним муҳофиза рақами 17 Обиҷон Ҳакимов, Ҳасан Рустамов рақами 12, рақами 23 Дилшодҷон Каримов, Дилшод Бозоров рақами 10 ва рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев. Сармураббии даста Нумонҷон Юсупов. ҳайати дастаи Регартадас барои бозии имрӯза дар қисми аввал ба таври зайл буд ва ҳоло дар қисми дуюм ҳам маҳз бо ҳамин ҳайат бозиро идома дода истоданд. дарвозабон рақами 25 Рустам Ризоев, дар хати дифоъ Ойбек Абдуғаффоров рақами 14 ва рақами 33 Бахтиёр Қаландаров, онҳо муҳофизатгарони марказӣ ҳастанд. аз ду канор Сафарали Каримов рақами 2 капитани даста ва рақами 12 Акбар Бобомуродов бозӣ карда истоданд. дар хати ним муҳофиза Абдусамад Ҳоҷибоев рақами 77, рақами 63 Шерзод Муҳаммадиев, рақами 7 Хайрулло Азизов, Вайсиддин Сафаров рақами 21 ва рақами 20 Ҳикматулло Расулов. ҳамлагари марказӣ ва ягонаи даста Наврӯз Рустамов ба ҳисоб меравад. сармураббии даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. Наврӯз Рустамов ҳоло тӯбро қабул кард. Абдусамад Ҳоҷибоев, Ҳикматулло Расулов ва футболбозони Регартадас тӯбро боз ҳам ба бозигарони хати дифоъ бармегардонанд то ин ки бо кӯмаки онҳо аз сари нав ҳуҷуми худро роҳандозӣ кунанд. ман баъзе аз маълумотҳоро такрор ҳам шавад бори дигар ба шумо хотиррасон мешавам. бинандагони гиромӣ, даври 17-уми рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар миёнаи ин ҳафта бояд баргузор шавад. бозии аввал аллакай дирӯз баргузор шуд байни дастаҳои Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ ва Истиқлоли шаҳри Душанбе. бозӣ бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи меҳмонон ҷамъбаст шуд. хуб, бозиҳои дигари даври 17-ум имрӯз бо иштироки дастаҳои Регартадас ва Хуҷанд, ҳамчунин бо иштироки дастаҳои Паншеру Хатлон доир мешавад. санаи 20 сентябр бошад бозии охирин байни дастаҳои Барқчӣ ва клуби марказии варзиши Артиш Помир бояд доир шавад. инҷо имконият аст барои футболбозони Хуҷанд. зарба бояд зад ҷониби дарвоза ва зарба ҳам анҷом дода мешавад, аммо офсайд ба инобат гирифта шуд ҳоло аз ҷониби кӯмакдовар. ва мебинем ки дар ин ҳолат зарбаи анҷом додаи Ҳасан Рустамов аз офсайд ҷониби дарвозаи рақиб равон карда шудааст. бо шурӯъ шудани рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар ва ҳамчунин бозии ҷом, агар мо ба инобат гирем, ин чаҳорумин бозие аст ки дастаи Хуҷанд доир карда истодааст. дар як фосилаи хело ҳам кӯтоҳ Ҷаҳонгир Эргашев аз канор кӯшишҳои ӯ ва танҳо аут кор мекунад барои ҳамдастаҳояш. мазарат мепурсам, ин сеюмин бозӣ будааст, чаро ки ду бозӣ бо Барқчӣ, яке дар доираи чемпионат даври 16-ум 3-0 онҳо ғалаба карданд ва дигаре бозии ҷавобии даври 4-1 ки аз рӯи ҷироишии силсилаи зарбаҳои пеналти Хуҷанд 4-2 тавонист Барқчиро пушти сар гузораду ба даври нимниҳоӣ роҳ ёбад. аз эҳтимол дур нест ки боз ҳам рақиби Хуҷанд дар даври
нимниҳоӣ маҳз дастаи Регар Тадаз мешавад, чаро ки Регар дар бозии аввали худ дар даври чорякниҳоӣ тавониста буд бошгоҳи Хатлонро шикаст. 1-2 ҳафтаи пеш меомада бояд бозии ҷавобии онҳо низ баргузор шавад ва мо иштирокчии охирини даври нимниҳоиро пайдо хоҳем кард. Шерзод Муҳаммадиев ҳангоми пас додан ба хато гироҳ медиҳад. Абдусамад Ҳоҷибоев, партофтиу ба канор, Вайсиддин Сафаров хост ки аз Ҳасан Рустамов гузарад, аммо муваффақ нашуд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ, ин ҳолат аз ҷониби муҳофизатгарони Хуҷанд бартараф карда мешавад ва акнун бубинед чӣ гуна Ҷаҳонгир Эргашев мубориза бурда истодааст баҳри соҳиб шудан ба туп. Дилшод Бузоров, партофтиу ба канор, ҳуҷум идома меёбад, имконият аст барои футболбозони Хуҷанд, аммо ин партофти заминоке ки равон шуд, мебинем рост ба дасти дарвозабон Рустам Ризоев аст. Абдусамад Ҳоҷибоев, Шерзод Муҳаммадиев, бисёрам хуб гузариши ӯ ва кӯшиш кард ки партофт намояд, аммо муваффақ нашуд. зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони дастаи Регар. Ҳикматулло Расулов, ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти хуб буд, аммо мебинем ки Наврӯз Рустамов ҷаҳиши худро анҷом надод ва ҳоло бубинед аз ин масофа чӣ гуна зарбаи ноаниқ дар иҷрои Вайсиддин Сафаров. ва гуфтем ки бинандагони гиромӣ, бозиҳои даври оянда санаи 23 сентябр бояд баргузор шаванд. Ҳамаи 4 бозӣ дар як вақту соат шурӯъ мешаванд. Истиқлоли Душанбе бо Хуҷанд, ин бозии марказӣ ва бозӣ баҳри гӯем 6 имтиёз хоҳад буд. Бисёр ҳам таъсиррасон хоҳад буд дар пойгаи қаҳрамонӣ. Имконияти хуб аст барои футболбозони Хуҷанд, аммо ҳамдигарро дарк накарданд. Ҷаҳонгир Эргашев каме бадтар ба ин партофти ҳамдастааш ҳаракати худро шурӯъ кард ки аллакай дер шуда буд. ва Куктош бо Паншер бозӣ мекунад, Хатлон бо Барқчӣ. Ҳамчунин клуби марказии варзишии Артишпомир дар майдони худ Регар Тадазро қабул хоҳад кард. Сипас бозиҳо санаи 26 сентябр идома мекунанд ва дастаи Регар бозии худро санаи 29 сентябр доир мекунад бар муқобили Хатлон. бозии гӯем даври 19-ро дар ин байн бошад. онҳо бо Хатлон бозии ҷавобии даври чорякниҳои ҷоми кишварро доир хоҳанд кард. то анҷоми чемпионати мавсими имсола ҳам чандон фурсати зиёде боқӣ намондааст. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Хуршед Бекназаров. ӯ каме дер монд ҳангоми оғози ҳаракатҳои хеш ва корти зард нишон дода шуд ба Хуршед Бекназаров. муҳофизатгари дастаи Хуҷанд воқеан ҳам иштибоҳ кард. гуфтем ки каме дертар ҳаракати худро шурӯъ намуд. аммо довари марказ Насим Ҳамидов ишора карда истодааст ки бояд пас аз ишораи ӯ бозӣ
аз сар гирифта шавад. Дар ин байн мебинем ду футболбоз таҳти рақамҳои 11 дар ҳайати регатад аст ва хуҷанд омодаанд ки ба майдон бароянд. ибтидо тағйирот дар ҳайати дастаи регатад аст сурат мегирад. Шерзод муҳаммадиев аз ҳайат гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Амирҷон Сафаров, яке аз ҳамлагарони ҷавону боистеъдод аъзои тими мунтахаби ҷавонони кишварамон ки дар рақобатҳои байналмилалии чин иштирок карда буд бо пиранҳои тими миллии кишвар, ба майдон мебарад. иштирокчии чемпионати Осиё ва то ба даври чорякниҳоӣ баромада буд, хотиратон бошад, соли 2016 ва дар ҳайати хуҷанд ҳам пас аз чанд лаҳза тағйирот хоҳад шуд. баъдтар пас аз иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ имконият ҳаст ва чӣ гуна фурсат буд барои футболбозони Регар, аммо офсайд ба инобат гирифта мешавад. акнун дар ҳайати дастаи хуҷанд тағйирот аст. аз майдон гирифта мешавад футболбоз таҳти рақами 10 Дилшод Бозоров ва ба ҷои ӯ Фарҳод Тоҳиров мебарояд, собиқ футболбози мунтахаби кишварамон ки бештар ӯро бо тахаллуси Драгба, футболбози маъруфи бошгоҳи Челси ва мунтахаби Кот д'Ивуар дар байни ҷомеаи мухлисони футболи кишвар албатта шӯҳрат дошт. Фарҳод Тоҳиров аъзои мунтахаби наврасони кишварамон буд ки иштирокчии чемпионати ҷаҳон аст дар соли 2007 ва як муддат дар ҳайати бошгоҳи Истиқлол ҳам иштирок карда қаҳрамони футболи кишвар шуда буд. имконият аст, зарба ва гол. футболбозони хуҷанд тавонистанд ки дар чунин вазъият ҳисобро кушоянд ва ҳамагӣ чанд лаҳза пештар аз ин футболбозе ки ба майдон баромада буд дар ин вазъият ба задани гол даст меёбад. бинандагони арҷманд, чӣ гуна иштибоҳ аз ҷониби футболбозони Регартадаст дар назди ҷаримагоҳи хеш. ҳамаи он заҳмату талошҳое ки онҳо доштанд муддати ин дақиқаҳо, бубинед дар як муддати кӯтоҳ пуштипо зада шуд ва Фарҳод Тоҳиров ки ҳамагӣ як дақиқа ҳам шояд нашуда бошад аз он ки ӯ бозиро шурӯъ кард дар майдон, ба задани гол даст меёбад. ин яке аз рӯйдодҳои асосӣ дар мавсими имсолаи чемпионати кишварамон хоҳад буд. имконият аст барои футболбозони Регар ва каме дертар партофт анҷом дода шуда аз ҷониби Амирҷон Сафаров ба ҳамдасташ. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. довари марказ ишора мекунад ки бозиро баъдан ҳангоме ки ӯ ишора мекунад баъд метавон идома дод. ҳоло бошад яке аз футболбозони Регартадаст дар замин хобидааст ва шояд каме осеб ҳам бардошта бошад. голи бисёр ҳам муҳим ва то ҷое ғайриинтизор ҳам гӯем иштибоҳ нахоҳад буд, чаро ки футболбозони дастаи Регар худ ба иштибоҳро доданд дар як ҳолати начандон душвор. ҳоло партофта аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев, аммо каме бозии дағал нишон дод дар ҳамин ҳолат Дилшодҷон Каримов. ва хуҷанд аз ҷумлаи даст боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад, аммо бар нафи футболбозони дастаи хуҷанд аст дар ин ҳолат. дастаи Регартадаст дар бозиҳои хонагии худ дар мавсими ҷорӣ он қадар натиҷаҳои хуб надорад. айни замон агар мо қиёс кунем натиҷаҳои 8 дастаи иштирокчии Лигаи Олиро, партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ, Дилшодҷон Каримов кӯшиш кард ва имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст. Ҷаҳонгир Эргашев мубориза мебарад дар ин вазъият. хуб, миёни 8 дастаи иштирокчии Лигаи Олии футболи кишвар аз ҳисоби ба даст овардани имтиёзҳо дар
замини худ, яъне дар майдони хеш Регар Тадаст танҳо зинаи панҷумро ишғол мекунад ва футболбозони шаҳри Турсунзода дар ҳисоби худ 11 имтиёз доранд дар бозиҳои хонагӣ, ки ин бисёр натиҷаи паст аст. Ҳикматулло Расулов партофтиу босам ту ба назди Ҳикматулло меояд, ирсоли навбатиу вазъияти хавфнок аст ва Алексей Матросов аҳсан бояд гуфт ба ҳунари дарвозабони Хуҷанд, ки дуруст баҳо дод ба ҳамин ҳолат ва сари вақт аз дарвозааш берун шуда ин вазъиятро бартараф кард. ҷавоби футболбозони Хуҷанд, ҷаҳонгир эргашев ба дохили ҷаримагоҳ медорад, партоф зарба ва дарвозабон бартараф кард. имкони иҷроиши зарбаи ҷавобӣ буд, аммо каме футболбозони Хуҷанд дар кӯшиши дуюм ба тӯб расида натавонистанд. бисёр бозии ҳуҷумкорро аз ҷониби ҳарду даста мушоҳида карда истодаем ва ҳоло футболбозони Регар кӯшиш мекунанд, ки ҳуҷуми навбатии худро тавассути канори рост роҳандозӣ кунанд. Сафарали Каримов ҳеҷ гуна варианти идома додани ҳуҷумро тавассути канор пайдо накард, маҷбур шуд боз ҳам тӯбро ба Ойбек Абдуғаффуров баргардонад. Акнун бозигузории футболбозони Регар ва ин вазъият бартараф карда мешавад. Ҳикматулло Расулов партофтиу ва рост ба дасти дарвозабон Алексей Матросов. хуб гуфтем, Регар дар бозиҳои хонагӣ ҳамагӣ 11 имтиёз ба даст овардааст. камтар аз Регар клуби марказии варзиши Артиш Помир Душанбе 10 имтиёз дорад ва ду дастаи дигари ноком Барқчӣ ва Паншер ҳастанд, ки онҳо дар майдонҳои худ мутаносибан 7 имтиёзӣ ба даст оварданд. аз ҳама бештар бошад Хуҷанд тибқи омор дар майдони хеш имтиёз ба даст овардааст. шумораи имтиёзҳое, ки дар замини худ ба даст оварданд футболбозони Хуҷанд ба 24 адад мерасад. имконият аст барои футболбозони Хуҷанд ҷиҳати идома додани ҳуҷум ва дар дохили ҷаримагоҳ муборизаи Фарҳод Тоҳиров идома дорад. ӯ тавонист монеа эҷод кунанд албатта барои муҳофизатгарони Регар. ҳуҷуми футболбозони меҳмон идома меёбад. партофти навбатӣ зарба ва чӣ гуна ҳолати хавфнок аст зарбаи иҷро кардаи Ҳасан Рустамов ҳамагӣ чанд сантиметр дуртар аз сутуни дарвозаи Рустам Ризуев аз майдон берун шуд. ва агар аз нигоҳи имтиёзҳои дар сафар ба даст меовардаи бошгоҳҳои лигаи олии футболи кишвар мутаваҷҷеҳ шавем, пас Хуҷанд аз ин нигоҳ ҳам омори бисёр хуб дорад. дар ҳисоби онҳо 15 имтиёз мебошад, аммо Хуҷанд ҳамагӣ 8 бозӣ анҷом додааст. ин нуҳумин бозии онҳо дар сафар аст ва 15 имтиёз ба даст овардааст. гуфтем, бештар аз онҳо албатта Истиқлол аст, ки дар бозиҳои сафари имтиёз ба даст меорад. дар 10 бозӣ футболбозони Пойтахт тавонистанд ба хазинаи худ 23 имтиёз биоваранд. ҳуҷуми футболбозони Регар тавассути канор бояд идома дод ҳуҷумро. Байсиддин Сафаров тӯбро қабул мекунад. ва ҳоло довари марказ ишора карда истодааст, ки тӯб аз майдон берун шуда буд дар ҳолати қаблӣ. аз аут бояд футболбозони Регар тӯбро ба бозӣ дароранд. Акбар Бобомуродов муҳофизатгари канорӣ омода аст, ки ин корро анҷом диҳад. дастаи Хуҷанд гуфтем аз нигоҳи фарқияти тӯбҳо беҳтарин бошгоҳи лигаи олии футболи кишвар буд то даври гузашта. маҳз аз ҳамин сабаб ҳангоми баробар будани имтиёзҳо аз Хуҷанд аз Истиқлол дида онҳо мавқеи болотарро ишғол мекарданд. Амирҷон Сафаров зарбаи ӯ ва бубинед ҳам дастааш садди ин зарбаи футболбози Регар мешавад. хуб, фарқияти тӯбҳои Хуҷанд айни замон бо голи имрӯзае, ки онҳо ба ҳадаф расониданд 37-14 аст. дар сурати пирӯзӣ дар дидори имрӯза Хуҷанд боз ҳам пешсафиро дар лигаи олӣ ба худ бармегардонад ва Истиқлол бошад, ки 42 имтиёз дораду пешсаф аст. айни замон фарқияти тӯбҳо 31-15 мебошад. Регар Тадаст дар зинаи чорум қарор дорад. шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев 19 имтиёз доранд. фарқияти тӯбҳои онҳо 21-23 аст бо голи навбатие, ки онҳо аз Фарҳод Тоҳиров сар доданд. ва
بعد از رگار در جدول مسابقات امکانیتی امیرجان سفرов رو حالا خواهیم دید. ضربه بسیار هم قوی از جانب او و ببینید که دروازه‌بان چگونه این حالت رو برطرف کرد. الکسی ماتروسов واقعا موسم جوری یکی از بهترین دروازه‌بان‌های لیگ عالی فوتبال کشور است. با سیوهای بسیار هم نمایان خود این رو حتی از بازی‌های اولین خوجند میتوانستیم ما مشاهده کنیم. تغییرات است در هیئت دسته رگار تداس. این دومین فوتبال باز است که عوض کرده می شود و با جای اکبر بابا مرادov که تحت رقم 12 بود تحت رقم 15 رمضان حبیب‌الله‌یف میبراید. فوتبال بازی جوان که با احتمال زیاد در خط دفاع بازی نخواهد کرد و توجه سرمربی رگار تداس هم شاید به همین بود که با برآوردن یک نیم محافظتگر دیگر اقتداری خطی نیم محافظه و عموما امکانیت‌های هجوم کنی رو برای دستش بیشتر کنند. حکمت‌الله رسولov پرتافتی او به عبدالصمد حاجی‌بایف بسیار هم خوب انداشتند فوتبال بازان رگار، اما تا به آخرین خواهی خود رو عملی کرده نتوانستند. خوجند باشد حالا در عکس الهجوم میتواند که بسیار هم فعال بازی کند. نه، کمی سراسیمگی از جانب فرهاد طاهرov در این وضعیت به چشم رسید. و گفتیم بعد از رگار تداس کلوب مرکزی ورزشی ارتش پامیر در جدول مسابقات قرار دارد. شاگردان طاهر مومینov هم 19 امتیاز دارند، اما فرقیت توپ‌هایشان بدتر است نظر بر رگار 19 بر 26. اساسا حساب آنها در زینه پنجمند. بعدا دسته خطلون قرار دارد در حساب آنها 18 امتیاز می باشد و زینه ششم رو اشغال کرده ایستادند. مبارزه اساسی بهر گویم در لیگ عالی باقی موندن بین دسته‌های پنجشیر و برقچی صورت میگیرد. جای‌های هفتم و هشتم طوری که برای شما معلوم است سرکرده از موسم گذشته دسته که زینه آخر رو اشغال میکند به لیگ اول میرود و غالب لیگ اول به لیگ عالی رو خط مستقیم رو به دست میآورد. دسته که جای هفتم رو اشغال میکند در لیگ عالی برای باقی موندن در لیگ عالی بازی گزارشی رو بر مقابل دسته دومی لیگ یکم فوتبال کشور باید انجام دهد و پنجشیر و برقچی این زمان به همین خاطر مبارزه رو باید ادامه دهند. برقچی دسته است که 7 امتیاز خود رو در خانه به دست آورده است. همگی 7 امتیاز دارند. شاگردان مبین ارگش باقی مانده در حساب آنها هیچ گونه امتیاز نیست و فکر میکنم که این بسیار نتیجه بد است برای این باشگاه که موسم گذشته در قسمت بالایی جدول مسابقات رقابت ها رو جمع بست کرده بود و این زمان اوتسایدران اساسی چمپیونات محض همین دو باشگاه هستند. مبارزه بهر قهرمانی باشد بدون شک و شبهه بین خوجند و استقلال دوشنبه صورت میگیرد که دور آینده این رو با این مسئله باز هم روشنی بیشتر خواهد انداخت و من فکر میکنم شاید تقدیر قهرمانی محض در همان بازی حل و فصل هم شود، چرا که بازی های بعدی هر دو این باشگاه بر مقابل دسته‌هایی است که آنقدر گویم برایشان باید مانع جدی ایجاد نکنند. ضربه نوبتی جانبی دروازه الکسی ماتروسov اما آنقدر برای دروازه‌بانی استونیایی خوجند این ضربه ها مانع ایجاد نمیکنند و عموما مشکلی پیش نمیآورند جهتی برطرف کردن آنها. حکمت‌الله رسولov پرتافتی او به کنار امیرجان سفرov و اینجا اولین شده به توپ خورشیدبک نظرov رسید محافظتگر مرکزی و توانست که در جهش توپ رو از میدان بیرون کند. درست به حدود توانست خورشید و همین حالت حکمت‌الله رسولov پرتافتی او بازیگران رگار باز هم نظارت توپ رو به اختیار خود بر میگردانند. بختیار قلندرов هجوم ادامه میکند و دروازه‌بان سری وقت از موقع خود برآمده توانست این حالت رو برطرف کند. الکسی ماتروسov کمی برخورد با
футболбози Регартада аст, аммо осеби ҷиддие бояд навардошта бошад ё ин ки дар назари аввал ба мо ҳамин тавр намуд. маҳролло ҳоло осеби Алексей Матросов каме ҷиддӣ менамояд. ва дарвозабон аз ҷои худ бармехезад, имкони идома додани бозиро дорад. назарам ҳеҷ гуна тағйирот зарур намешавад барои сармураббии дастаи Хуҷанд Нумонҷон Юсупов дар ҳамин ҳолат. дар оғози бозӣ гарчанде шумораи мухлисон дар варзишгоҳи Талко Арена хело ҳам кам ба чашм мерасид, аммо ҳоло ба оҳистагӣ қисмати шарқии варзишгоҳ комилан пур шудааст ва як гурӯҳ аз мухлисони дастаи Хуҷандро ҳам мо дар қисмати ғарбии варзишгоҳ мушоҳида мекунем. шумораашон онқадар зиёд нест, шояд 15-20 нафарро ташкил диҳанд, аммо ин як раванди хуб аст ки давоми мавсими ҷорӣ дар бисёр бозиҳо мушоҳида мекунем. як гурӯҳ аз мухлисони худро бошгоҳҳо ҳамроҳ бо худ ба шаҳру навоҳии дигари кишварамон ки бозиҳошонро дар сафар доир мекунанд меоранд ва ин ба эҳёи анъанаҳои хуби мухлисӣ дар кишвар ман фикр мекунам мусоидати ҷиддӣ хоҳад кард. амирҷон Сафаров ба бозӣ бисёр хуб ҳамроҳ шуд. амирҷон аз чӣ бошад ки сармураббии дастаи Регар бештари вақт амирҷонро аз ҳайати захиравӣ ба майдон меорад, дар ҳоле ки амирҷон ҳам техникаи хуби бозӣ ва ҳам дар нақши ҳамлагари марказӣ метавонад бештар барои дастаи Регар манфиатовар бошад. Фирӯз Раҳматов омодагӣ мебинад барои баромадан ба майдон. яке аз футболбозоне ки собиқаи хуби бозӣ бо пироҳанҳои дастаи Регар Тадазро дорад, албатта бо танаффусҳо дар ин байн. ҷолиб аст ки киро иваз мекарда бошад, ба эҳтимоли зиёд ҳамлагари марказии даста аз майдон гирифта мешавад. Наврӯз Рустамов. ҳоло хоҳем дид, на нафари дигар ишора карда мешавад ва ин Вайсиддин Сафаров аст. Вайсиддин Сафаров ним муҳофизатгар аз майдон гирифта мешавад, ба ҷои ӯ Фирӯз Раҳматов ба майдон баромад. амирҷон Сафаровро дар хати ним муҳофиза давоми дақиқаҳои боқӣ монда истифода хоҳад кард сармураббӣ ва дар нақши ҳамлагарони марказӣ акнун Наврӯз Рустамов бо Фирӯз Раҳматов бозӣ хоҳанд кард. сармураббии Регар ҳар се тағйироти имконпазирро дар ҷараёни қисми дуюм аллакай истифода кард. ба майдон Рамазон Ҳабибуллоев рақами 15, рақами 11 Амирҷон Сафаров ва рақами 9 Фирӯз Раҳматов баромаданд. дар ҳайати Хуҷанд бошад ин гуна тағйирот танҳо якто аст. айни замон Фарҳод Тоҳиров, нафаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон баромаду бо гузашти ҳамагӣ 1 дақиқа ё ин ки камтар аз он ба задани голи ягонаи дидор даст ёфт. ҳамчунин дар ҳайати захиравии Хуҷанд футболбозони зерин қарор доранд. Меҳрод Шарифзода, Дмитрий Гарбушин, Соҳибҷон Ҳакимов ва дарвозабон Муминҷон Гадойбоев. бархурд дар наздикии ҷаримагоҳи Хуҷанд. мебинем ки инҷо як бора чанд футболбоз ба ҳам бархӯрданд. Хуршед Бекназаров, Манучер Ахмедов, ҳамчунин Сафаралӣ Каримов аз ҳайати Регар Тадаз ва боз як футболбози дигари Регар Тадаз ҳам буд ки Хуршед Бекназаров каме
осеб бардоштааст ва боз корти зарди дигар ба яке аз футболбозони Регар нишон дода шуд ва Наврӯз Рустамов буд, агар иштибоҳ накунам. ҳоло Нумон Ҷон Юсуфов сармураббии Хуҷанд ба эҳсосот дода шуда, ҳатто эҳсосам намекунад ки ӯ майдончаи барои ӯ ҷудо шударо кайҳоз убур карда гузаштааст. ва тағйироти дуюм дар ҳайати дастаи Хуҷанд. Айни замон рақами 7 Меҳроҷ Шарифзода ба майдон мебарояд. хуб, Хуршедбек Назаров аз ҷои худ боло шуд ва ҳоло маҷбур аст ки ибтидо майдонро тарк кунад ва баъдан бо иҷозати довари марказ ба бозӣ баргардад. дар ин байн дар ҳайати Хуҷанд тағйирот хоҳад шуд. Меҳроҷ Шарифзода гуфтем ки омода аст ба майдон барояд ва ӯ Ҳасан Рустамовро иваз мекунад. ивазкунии футболбоз вобаста ба мавқеъ. Ҳасан Рустамов собиқ футболбози дастаи Регар, ҳамчунин дастаҳои Равшан, Истаравшан, Хуҷанд ва боз ҳам бори дигар акнун дар ҳайати дастаи Хуҷанд майдондорӣ карда истодааст. Ҳасан Рустамов собиқаи хуби бозиро дар ҳайати бошгоҳҳои гуногуни Лигаи олии футболи кишвар дорост ва чанд дафъа ба тими миллии кишварамон ҳам даъват шуда буд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуда аз ҷониби Сафаралӣ Каримов бар муқобили Ҷаҳонгир Эргаш. ҳоло Сафаралӣ Каримов эътироз мекунад ки туп дар назди онҳо набуд вақте ки бархурд байни ин ду футболбоз ба вуқӯъ пайваст. мас бо ҳамин сабаб ӯ мехоҳад исбот кунад ба довари марказ ки дар ин қоида вайронкунӣ ӯ ҳеҷ гуна гуноҳе надорад. аммо Насим Ҳамидов довари марказ ин далелу бурҳонҳое ки аз ҷониби капитани Регар тадас оварда шуд ба он эътибори ҷиддӣ ҳам надод, аллакай қарори худро пештар аз ин бароварда буд. партофт аз ҷониби Бахтиёр Чориев ва ин зарба рост ҷониби дарвоза аст. аз нигоҳи аввал хело ҳам шабоҳат дошт ба партофт ва бештари вақт Бахтиёр Чориев дар чунин ҳолатҳо ҳатман ва ҳатман тӯбро ирсол мекард ба ҷаримагоҳ, аммо ин навбат тасмим гирифт ки зарба равон кунад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд бар муқобили Фарҳод Тоҳиров. Абдусамад Ҳоҷибоев буд ки қоидаи бозиро вайрон кард дар ин вазъият. пас аз танаффусе ки моҳи июл дар чемпионати кишварамон ба вуқӯъ пайваста буд, биёед ба ин зарба мутаваҷҷеҳ мешавем. аз ҷониби Манучер Ахмедов зарба иҷро карда шуд, аммо хело ҳам ноаниқ аст. сармураббии дастаи Регар Тада зимни мусоҳиба бо ҳамкорони мо иброз дошта буд ки даста нақша дорад дар марҳилаи дуюми чемпионат мавқеи худро беҳтар кунад ва айни замон мебинем ки каме воқеан ҳам дастаи Регар Тадас тавонистааст дар бозиҳои охир натиҷаи худро беҳтар кунад ва ҳамчунин сармураббӣ ишора карда буд ки онҳо инҷо қариб буд иштибоҳ кунанд футболбозони хатти дифои Регар.
онҳо ҳатман ва ҳатман кӯшиш мекунанд бо ғалаба дар ҷоми кишвар рӯхати дуюми ҷоми конференсияи футболии осиёро дар соли ҷорӣ ба даст оранд. аммо ҳоло мебинем дар чемпионат кори Регартадас он қадар хуб гӯем ҷараён надорад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Обиҷон Ҳакимов, легионере ки аз кишвари Ӯзбекистон аст. дар ҳайати хуҷанд қоидаи бозиро бар муқобили Амирҷон Сафаров вайрон кард. гузариши Ҳикматулло Расулов, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст ва тӯбро аз насли дарвоза бояд Алексей Матросов ба бозӣ дарорад. Манучер Ахмедов мубориза бурд ва нагузошт ки Ҳикматулло Расулов ба осонӣ аз ӯ гузар намояд. аммо ҷиҳати расидан ба гӯем нақшаи дуюм, яъне дар ҷоми кишвар муваффақ шудан Регар имконият дорад. барои ин ҳоло муборизаҳо барои Регартадас дар пеш аст. Фарҳод Тоҳиров дар замин меховад, аммо футболбозони Регартадас ба ин чиз ҳеҷ аҳамияте намедиҳанду бозиро идома дода истоданд. ва ба оҳистагӣ Фарҳод аз ҷои худ боло мешавад. ин замон мебинем дар ҳамин лаҳзаҳо ҳаракат кардан барои Фарҳод Тоҳиров хело ҳам мушкил аст ва футболбозе ки бо қадамҳои ҳумоюнии худ чӯ ба майдон баромаду дарҳол бахту иқболу зафар овард ба тими хеш. ҳоло каме пас аз ҳамини осеб мебинем ҳаракатҳояш дар майдон мисли оғози майдондорияш нест. дастаи Регартадас пас аз танаффус дар ду бозӣ шуд ки наметавонад ғалаба кунад ва имрӯз ҳам агар онҳо ноком шаванд, пас ин бозӣ сеюмин хоҳад буд ки шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев пай дар ҳам дучори шикаст мешаванд. онҳо санаи 26 август то ҷои ғайриинтизор аз тими Барқчӣ дар сафар 3-2 шикаст хӯрданд. Барқчӣ ки ягон ғалаба надошт ва бозӣ бар муқобили Регар чунин муваффақияти деринтизорро ба даст овард. зарбаи ҷаримавӣ партофт ба дохили ҷаримагоҳ, имконият аст барои футболбозони Регартадас. довар иҷозат медиҳад барои идомаи бозӣ, талошу муборизаҳо дар дохили ҷаримагоҳ, имконият аст ва дарвозабон чӣ гуна ин ҳолатро бартараф кард. ҳоло футболбозони Регартадас ишора мекунанд ки тӯб хатти майдонро, хатти дарвозаро убур кардааст, аммо кӯмакдовар ба ин чиз ҳеҷ гуна ризоият надод ва Алексей Матросов бояд гуфт ки воқеан ҳам бо ин ҳунарнамоии нотакрори худ дар ҷараёни бозии имрӯза ва умуман бозиҳои қаблие ки дошт, яке аз даъвогарони асосӣ аст барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин дарвозабони Лигаи олии футболи кишвар дар соли 2018. Регартадас бошад ҳарчи зудтар бо эҳсоси он ки фурсатҳо, дақиқаҳо барои аз бохт наҷот ёфтан барояшон кам боқӣ монда истодааст. муборизаро идома медиҳад. Амирҷон Сафаров бисёрам техникаи хуб дорад. гузариши навбати ӯ, қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ва
довар иҷозат медиҳад ки бозӣ идома дода шавад ва бубинед ки хело ҳам норозиянд футболбозони Регар Тавдас аз ин ҳама гӯем ишораҳое ки довари марказ намекунад барои таъин кардани зарбаи ҷаримавӣ ё ин ки зарбаи пеналти. воқеан ҳам дар ҳолати қаблӣ 100% метавон гуфт ки қоидавайронкунӣ нисбати Амирҷон Сафаров буд, аммо суоли матраҳ ин аст ки ин қоидавайронкунӣ берун аз ҷаримагоҳ буд ё ин ки дар дохили он. то анҷоми бозӣ чандон вақти зиёд боқӣ намондааст. футболбозони Хуҷанд ҳам дарк мекунанд ки фарқияти як тӯбро нигоҳ доштан бар муқобили чунин дастаи бисёр ҳам пурзуру тавоно бар замин дар сафар барояшон душвор хоҳад буд. аз ҳамин сабаб кӯшишҳои онҳо низ ҳаст ҷиҳати пешрафт боз ҳам шудан имконият ҳаст барои зарба задан ва бубинед ки чӣ гуна фурсат буд дар ин ҳолат барои Фарҳод Тоҳиров, аммо ин футболбоз имконияти навбатии худро истифода карда натавонист. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. бозиро метавон идома дод партофти Ҷаҳонгир Эргашев ва ин вазъият бартараф карда мешавад. Фарҳод Тоҳиров ишора мекунад ки бозиро идома дода наметавонад ва дар ин байн тағйироти дигар ҳам дар ҳайати дастаи Хуҷанд бояд сурат гирад. Соҳибҷон Ҳакимов таҳти рақами 2 яке аз дастпарварони футболи шаҳри Хуҷанд собиқаи хело ҳам хуби бозӣ бо пироҳанҳои ин тимро дорад. барои ба майдон баромадан омодагӣ дида истодааст ва ин охирин тағйирот дар бозии имрӯза ҳамзамон дар ҳайати дастаи Хуҷанд хоҳад буд ва Фарҳод Тоҳировро ӯ иваз мекунад. воқеан ҳам осебҳои бардоштаи Фарҳод Тоҳиров мебинем чандон саҳлу содае набуданд, он тавре ки баъзе аз мухлисон ба он ишора карда истоданд дар варзишгоҳ ва маҳз бо ҳамин сабаб ҳоло ҳамлагари дастаи Хуҷанд майдонро тарк мекунад. ба ҷои ӯ муҳофизатгар Соҳибҷон Ҳакимов бозиро идома хоҳад дод. Фарҳод Тоҳиров гарчанде дар майдон муддати зиёд набуд, аммо тавонист барои ҳамдастаҳояш то ҳамин лаҳза голи ягонаро ба ҳадаф расонад. имконият ҳаст барои футболбозони дастаи Регар. зарбаи бисёр ҳам қавӣ аз ҷониби Хайрулло Азизов буд, аммо Бахтиёр Чориев тӯбро ба худ қабул кард. ҳуҷуми футболбозони Регар акнун қад мегардад. бояд Бахтиёр ҳатман ба ҳуҷум пайваст шавад, чаро ки ӯ ҳаракатро аз нимаи майдони худ шурӯъ кард ва қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда мешавад. Ойбек Абдуғаффоров қоидаи бозиро бар муқобили Бахтиёр Чориев вайрон кард. зарбаи ҷаримавӣ бисёр ҳам зарбаи қавӣ аст. бубинед дар иҷрои Хуршедбек Назаров мустақиман ҷониби дарвоза зарбаро равон кард. муҳофизатгари марказии дастаи Хуҷанд рости аз ӯ чунин ҳолатро интизор набудем, вале Хуршедбек Назаров инҷо бо ин зарбаи қавӣ бори дигар собит мекунад ки айни замони яке аз футболбозоне аст ки воқеан ҳам ҳунару истеъдоди сайқалёфта дорад дар миёни иштирокчиёни лигаи олии футболи кишварамон ва беҳудам борҳо ба тими миллии кишвар ҷалб нашудааст.
Соҳиб Ҳакимов. Тӯбро аз даст медиҳад Соҳиб ва ҳамдастҳояш тавонистанд иштибоҳи Соҳибро бартараф кунанд дар ин вазъият. албатта маълум аст ки Соҳиб ҳамаги чанд дақиқа пештар аз ин ба майдон баромад ва ҳанӯз ҳамон ритми бозиро дуруст эҳсос намекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, қоидаи бозӣ вайрон шуд аз ҷониби Ойбек Абдуғаффоров ва 4 дақиқа вақти иловагӣ ба ҷараёни бозии имрӯза ҳамроҳ карда шуд. қисми дуюм ба фарқ аз қисми аввал хело ҳам ҷолиб ва бо ҳуҷумҳои пуршиддату гӯем ҷаззоби ҳарду даста ҷараён гирифт. то ҳамин лаҳза ягона голи бозии имрӯзаро Фарҳод Тоҳиров марбути номи худ кардааст. барои ин ду даста 4 дақиқа вақти изофа кардаи довари марказ ҳаст то ин ки Регар кӯшиш кунад аз бохт наҷот ёбад ва Хуҷанд ҳаракат кунад ки ин ғалабаи худро боз ҳам мустаҳкамтар намояд. зарбаи ҷаримавӣ боз ҳам Хуршед Бекназаров бо ҳамроҳи Манучер Ахмедов ва ҳамчунин Бахтиёр Чориев дар назди тӯб қарор доранд. ҳар кадоме аз ин футболбозон лаёқат ва маҳорати хуби иҷроиши зарбаро доранд. хоҳем дид ки кадоме аз онҳо зарбаро иҷро мекунанд. Бахтиёр Чориев зарбаи ӯ ва дарвозабон тӯбро ба дасти худ мегирад. Рустам Ризоев бисёрам зарбаи қавӣ буда аз ҷониби Бахтиёр Чориев, аммо дарвозабон Рустам Ризоев самти ин зарбаро дуруст пайдо карда тавонист. Меҳрод Шарифзода бо ин ҳаракати худ қисми зиёди мухлисонро маҷбур кард то дар лабонашон ханда пайдо шавад, аммо ин чандон гӯем ҳолатҳои бояд ба чунин ҳолат вокуниши чунин тарзи вокуниш албатта фикр мекунам каме қобили қабул ҳам шояд набошад, аммо ба ҳар ҳол назарҳо, фикрҳо ва тарзи нигоҳ ба ин ё он амал албатта дар майдони футбол ба таври ҳархела баҳо дода мешавад. ҷаҳонгир Эргашев бори сеюм мубориза мебарад бо Ойбек Абдуғаффоров ва Ойбек бори аввал дар ин мубориза тавонист муваффақ шавад. Манучер Ахмедов дар мубориза бо Амирҷон Сафаров муваффақ буд. имконият ҳаст барои футболбозони дастаи Регар Тадас. дақиқаҳои бисёр ҳам сарнавиштсоз барои ҳарду ин даста дар пеш аст. Партофт Алексей Матросов бартараф мекунад ин ҳолатро ва футболбозони Хуҷанд бо кӯшиши якҷояи хеш тавонистанд хавфу хатарро барои чанд дақиқа ҳам бошад аз назди ҷаримагоҳи худ дур кунанд. ҳадяқал барои чанд лаҳза Амирҷон Сафаров аз канор бисёрам фаъол аст ин футболбоз бо ин ки ба майдон баромад чанд хавфу хатарро маҳз ҷониби дарвозаи Регар ӯ ба вуҷуд овард. зарба аз ҷониби Абдусамад Ҳоҷибоев, аммо ин зарба хело ҳам ноаниқ аст. Хуҷанд бол он ки дар қисми дуюм тавонист аз имконияти худ бо самар истифода кунад дар ҷараёни бозии имрӯза ба пеш баромад ва ҳоло боз ҳам қоидаи бозӣ бар муқобили футболбози дастаи Хуҷанд вайрон карда мешавад, аммо довари маркази навбат баръакс қарор баровард. ӯ қоида вайронкуниро нисбати Ҷаҳонгир Эргашев ба инобат нагирифт, баръакс ишора кард ки ӯ найрангбозӣ кардааст. Ҷаҳонгир Эргашев ҳоло тӯбро қабул мекунад. имконияти навбатӣ аст барои Эргашев. бояд партофт кард ба канор. на, акнун дер мешавад, чаро ки офсайд аст барои ҳамдастаи ӯ. Меҳрод Шарифзода ва гузариши Ҷаҳонгир Эргашев қоидаи бозӣ бар муқобили ӯ вайрон карда шуд. Ҷаҳонгир мавсими ҷорӣ яке аз беҳтарин футболбозони лигаи олии футболи кишвар аст ва бозии имрӯзаам ба таври намоён ин чизро исбот карда истодааст то ҳамин лаҳза. зарбаи ҷаримавӣ имконияти хуб аст то ин ки чанд лаҳзаи дигарро тавонанд
саркашолдиам футболбозони Хуҷанд ва дар ин байн ҳамчунин кӯшиш кунанд ки аз ин зарбаи ҷаримавӣ агар бахташон баландӣ кунанд голи дуюмро ҳам ба ҳадаф расонанд. Ин навбат капитани даста Манучер Ахмедов тасмим мегирад ки худ зарбаро иҷро кунад. Ба навбат мубинед дар Хуҷанд зарбаҳои ҷаримавиро иҷро карда истоданд. Манучер зарбаи мустақими ӯ рост ба дасти дарвозабон ва бо ҳамин садои уштаки довари марказ Насим Ҳамидов баланд мешавад. Хуҷанд тавонист дар сафар бар муқобили яке аз рақибони сарсахти худ Регарта даст пирӯзии бисёр ҳам душвори худро бо ҳисоби минималии 1-0 ба даст орад. Голи ягонаро дар ҷараёни қисми дуюм Фарҳод Тоҳиров ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон баромаду дар дақиқаи аввали майдондориаш ба ҳадаф расонид барои бозигарони соҳили руди Сир таъмин мекунад ва боз ҳам Хуҷанд қабл аз бозии асосии Лигаи олии футболи кишвар ки метавонад тақдири қаҳрамониро рақам занад, яъне дар даври оянда санаи 23 сентябр ман ҳамаи шуморо даъват мекунам барои тамошои бозии марказии Лигаи олии футболи кишвар дар марҳилаи сеюми чемпионат бар муқобили Истиқлол дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. шумораи имтиёзҳои Хуҷанд бо Истиқлол баробар мешавад. онҳо 42 имтиёзӣ доранд. танҳо бо дар назардошти фарқати беҳтари тӯбҳо бозигарони соҳили руди Сир дар ҷадвали мусобиқот пешсафиро нигоҳ медоранд. ба таваҷҷӯҳи шумо сипос мегӯем бинандагони гиромӣ. шумо гузориши моро аз ҷараёни бозии марказии даври 17 байни дастаҳои Регар Тадази Турсунзода ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд аз варзишгоҳи Талку аренаи шаҳри Турсунзода тамошо кардед. гурӯҳи корӣ зери роҳбарии Сунатулло Мирзоев буд. Парвизи Маҳмадамин шораи ин бозӣ то дидорҳои дигар сарбаланду муваффақ ва дӯстдори футболи меҳан боқӣ мемонед. хайр.